салом дӯстон, шалои гулхоҷа ҳастам ва умедворам дар ҳар куҷои дунё ки ҳастед хубу хуш ҳастед ва омода барои тамошо ва дидани сархаттҳои мавзӯи имрӯзи барномаи хабарӣ ва ҳамчунин баъд аз 3 соати дигар ин барнома барои шумо тақдим мешавад. Ва дар барномаи имрӯз аз он хоҳем гуфт ки имрӯз дар Тоҷикистон ба ёди қурбониёни сӯхтор дар Кемер ва гул гузоштаанд ва дар айни ҳол дар худи ин устон мардум норозианд ва аз президенти Русия Владимир Путин тақозо доранд ки шумораи дақиқи ҳалокшудагон дар пайи оташсӯзӣ билохира эълон гардад. ду тарафи як масъала вақте ки Тоҷикистон ва Ӯзбекистон робитаҳояшонро беҳтар карданд ва муносибати тиҷорӣ рушд кард, ҳоло молҳои арзон ба бозорҳои Тоҷикистон мерезанд. Албатта ин ба манфиати харидорон аст, вале сарнавишт ё ки тақдири истеҳсолкунандагони ватанӣ чӣ мешавад? Ин яке аз мавзӯи дигарест ки дар барномаи имрӯз мо барои шумо маълумот хоҳем дод. Баъд аз 2 рӯзи интизорӣ билохира садҳо мусофирони ширкати Уральские авиалинии ба таври истисноӣ тавонистанд ба Тоҷикистон парвоз анҷом бидиҳанд, аммо идомаи моҷарои ҳавоии миёни Тоҷикистону Русия ба куҷо хоҳад кашид ва дар ин баҳс бояд манфиати кадом тарафҳо ба инобат гирифта шавад? Ҳазорҳо муштариён ки аксаран муҳоҷирони тоҷик ҳастанд ва ё даромади молии ширкатҳои ҳавоии ватанӣ. ҳамчунин кишварҳои зиёди ҷаҳон дар пайи заҳролудшавии ҷосуси рус дар Британия бар зидди Русия таҳрим эълон карданд ва даҳҳо дипломати русро аз кишварҳояшон хориҷ намуданд ва шумораи чунин кишварҳо то рафт зиёд мешавад ва бояд ҷаҳон мунтазири чӣ бошад? Ба ин суол мо дар барномаи имрӯз барои шумо посух хоҳем гуфт ва чанд хабару гузоришҳои дигар низ дорем ки баъд аз камтар аз 3 соат дигар дар озоди видео ютуб тақдими шумо хоҳад шуд.